ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. дӯстони азиз, як хабари оҷил дорем, яъне ки оҷил гуфтагимон срочна. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, мо хабарро аниқ дақиқ мекунем ва баъдан пешкаши шумо мекунем ки ҳар як хабарҳое ки мо пешкаши шумо мекунем саволу ҷавоби худша дорад. Ин танҳо барои ман дахл надорад, барои тамоме ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъолият мекунанд, кор мекунанд, бояд санҷам баъдан пешкаш кунам. дӯстони азиз, дар масъалаи вабо, яъне ки ман номша намегирам ба хотире ки ютуб мора банд мекунад, видеомона паҳн кардан намехоҳад. Ба ҳамин хотир мо вақте ки вабо гуфтем, чанд сол пеш чӣ касал омада буд, ҳамура дар назар дорем. ҳозир ман мехонам аз сайти худи Вазорати Тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон. диққат, ба ҳар гуна паёмак бовар накунед. ба шумо ва наздикони шумо паёмак смс равон мекунанд ки гӯё дар Тоҷикистон ҳамун вабо омада. ҳозир ман аз сайти худи Вазорати Тандурустӣ мехонам. имрӯзҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва сомонаҳои интернетӣ аз ҷумла WhatsApp ва Telegram матни тавсияномае аз номи Вазорати Тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба хуруҷи варианти нави ҳамун вабо, Вазорати Тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба таваҷҷӯҳи шаҳрвандони мамлакат мерасонад ки маводи мазкур ҳеҷ алоқамандие ба вазорат надошта, он аз номи саҳифаҳои сохта, яъне фейкӣ. аз ин лиҳоз Вазорати Тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз тамоми сокинони мамлакат даъват ба амал меорад ки ба ҳар гуна хабару овозаҳои бардуруғ вобаста ба хуруҷи сирояти мазкур ки гӯё дар Тоҷикистон ба қайд гирифта шудааст, бовар накунед. ҳамун чанд сол пеш ҳамин вабо омада буд, дар тамоми мамлакат буд ки ман худам берун аз Тоҷикистон будам, дар он ҷо кӯча баромадан ман буд. не ки дар Тоҷикистон худо ба шукр тинҷ буд, ягон чӣ набуд. тарс одамро мекушад. ба ҳамин хотир шумо сабабгори ягон кас нашед. илтимос мекунам ҳар чизе ки ҳаст аниқ дақиқ аз канали Ҳамнаво метавонед ки тамошо кунед. дар ютуб канал меҳмони канали мо бошед, подписатсия кунед. ҳар чизе ки мешавад аниқ мекунем, пешкаши шумо мекунем. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар пешатон кадоме бошад гап занед, дар ҳамин видео лайк монад то ин ки паҳн шавад. зинда ва саломат бошед. саломатитона эҳтиёт кунед.